Мадад, Навик хели сложный соперник है. Ралик сахта ё Навик? В общем, да, рэп. Уже मालूम है बेआगों साउल की Навик сахта है. Вай натури шоумен है. Вай любой хемет он ашкаста соперника. Нохт фигр мекни ки ленд райдер мада визуф мет. Ай ленд ам тарс марда гур. Ана ба қарбия трек меброя да барон дист китайский капитан. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Салом алейкум, ака азиз. Салом алейкум. Саломатиё ҳама хуб? Шукр Ахмад. Зиндагӣ, аҳли оила. Тинҷи амонӣ. Кор фаъолиятона дар Хеза 2020 дидестем. Хай намегем чӣ қадар, барои ки ҳар рӯз омода тамошо мекунем. Беҳтарина клипотон, проектотон, хеле далибозо в общем, бемонаи баъд. Ва саволи аввалини мо, айни ҳол дар Хеза 2020 чанд нафарай официально? Где-то 4, 5, 6, 7, 8, 9 нафар. Яъне то ҳоли аниқ карагӣ. Оли аниқ нест. Райдер ҳаст ё не? Райдер бигем и шумо хе фикр мекунед да, мақсад миқдори мухлисон хе фикр мекунанд ки 20 группа отдельный нест асосан ама видео кардем, группа гуфтагем. группаи Хезе гуфтагем, проекти 2020 мешава уже, Хезе 2020 мешава кади? Дар ҳамин проектон райдер ҳаст? Ҳозирашта не. Чизои хича партофтеста не ки бигем Хезе қати партофтеста, оли отдельный нашида, отдельный шидани ҳам нест ба филм. То есть дар канали Хеза 2020 чизош нест? Не, барои ки канали хича дуравай. Шумо пешниҳод кардагем? Ова. Проект Хеза 2020 бе пеш барад. Ова. Ва чӣ гуфтагем райдер? Отказ кардагем ки намемонад Хеза 2020? Не, ҳозираш дози момент сложния камтар, барои ки яхе одамо реб накардестанд. Мо амурам да Хезе 2020 номошона қайд намекунем, барои ки реб накардестанд. Яхе одамо канали хичо надоранд, да канали Хезе 2020 нестанд, барои ҳамқа вора ягон вақт қайд намекунем, не ки в общем да группаи Хезе ҳастанд. Мисол метавонед гуфта ки киён ки дар проекти 2020 қайд шаванд? Ҳастай Турон ҳастай. Ина берӯз ҳастай Барон. Дига ҳам ҳастай. Ҳамара дига атмет мекунем, ҳамара қайд мекунем. Барои ки Турон реб нахондестай, Барон уже группаи хича дора бигем да. Ӯ дига хе раҳ дарафтестай бигем. Блогери дарафтестай. Яъне репери блогери дарафтестай. О. Ҳамин Турон охирон бор кай реп хондагай? Рост дига ман ҳамин дар дуруни реп имрӯз дароз рост дига ман надидам. Охирон бор треки тоҷикора хондаге. Вақте ки мо авлод якҷоят реп кардем. О, Хезе авлод вақте ки ҳамаи қаҳрамонора гирифтаги якта ҳам хе куплет сохтаги репрезент кардаги ҳам қаҳрамонора ҳамҷода Турон хондаги охирон бор. ба таваҷҷуҳи нафароне ки хоҳиши иштирок дар конкурс доранд расонида мешавад ки дар канали Идрис ТВ конкурси беҳтарин рафта истодааст. дар конкурси мазкур 3 автомобил Chrysler, Opel Astra ва Ford Fusion ба бозӣ гузошта мешавад ва инчунин 10 телефони Samsung A10. нафаре ки аз ҳама зиёд билет мехарад ба ӯ ҳамчун туҳфа iPhone 11 ё ин ки автомашинаи Lada 2110 дода мешавад. барои дастрас кардани билет дар картаи Сбербанк 1000 рубл гузаронида скриншот карда дар WhatsApp равон кунед. хотиррасон мекунед ки конкурс дар канали Идрис ТВ баргузор мегардад. ссилка дар поёни видео. Ака азизи саволи камака кӯнар. вақте дар историятон историяи инстаграми хизудака ман инстаграмшон дар рӯи экран мемонем, нафаро ки мехоҳанд дар кор фаъолияти ака азиз хабардор шаванд. Бале. дар историят вақте савол дода будам дар Хеза 2020 чанд нафарай нависондагӣ будӣ, якчанд нафар иштирокчиҳои ҳамун участникҳои Хеза 2020 ки шикорчӣ набуд. Сабаб дар чӣ буд? Шикорчӣ худаш ҳам хе хост. Шикорчӣ гуфт ман қувва надорам дига Хезе қати группа қати баромад кардан, мақсад ман солни карьера мекунам гуфт. Мо мақсад мо против нашидем, барои ки мнение ӯ вақте проекти Хеза 2020 шумо сар кардем кору фаъолиятша баром қати маслиҳат карда то ягон чӣ? Не. барои ки чӣ хел мо медонем ин гапа бисёри бачакҳои Хеза мегӯянд то ки ба Хеза калон нест, но как лидер ҳама баром мекунад. То есть маслиҳат карда буде ки мо масалан намехадар одамо мегирем Хеза 2020 мекунем. Не, ростига. Ира асосан ма Шаҳрёр Шодии Шнапс, яъне
секасам хе сари маслиҳат омадагим ина агар аҳамият дода бошӣ аввалда мо хезе 20 менавистем ду 3 нафар атмет мекардем оста нигоҳ кун ҳамун количество зиёд шид барое ки ҳар кас бовар надошт дар чизои мо фикр мекардан ки мо ҳам хе як мо баромад мекунем ду мо баромад мекунем ба ҳамин ном бо ҳам хе фромӯш мешавем мақсад бо ҳам хе хезе гуфта хезе авлод мегем ки хе нест далш мера ба ҳам хе 20 буд мешавад проект вообще мақсади мо ҳамин хезе бренди хезе در 2021 هم ممکن 2021 не хел нест уже поиски хезе мешавад проект алиш мешавад проект алиш мешавад не хезе в общем группа хезе агар ҳозир уже кама как саволон ай хезе 2020 битам мекунем рали визити батл тия ма дар барнома мақсади дига партагим ки то есть дар айни ҳол батл дар кор нест ки агар визити батл тия рали қабул мекунем карди фақат визифи антибатл ма қатъи дига батл намекунам мужик достойне агар мақсад агар дӯститон намешед бигем не ба дин бора реванш мумкин мумкин вероятность шо аст дар канали хезе 20 видео проводагем визит додагем дар ҳама шаша дуруст дар унҷа як савол аст дар ҷавоб додаги ки нафаре ки визити нави ка қабул намекунад барое ки нави дуруст ҳар кас фикри ақида ихча дорад бале ва ҳозир ту гуфти ки визити рали кама шояд қабул мекардем агар дӯстӣ байни мо намешинад мақсад ба фикри ки рали ка нави ка сахта дар батн он батли моро тамошо кунед мефаҳмед уҷа мақсад уҷа маълум буд ки бисёри текстои ралик ай навик буд ҳама медонист уҷада мақсад текстои ралика навик не ки хушрӯ тонис исполнят када ралика қабул мекунад навика не барои систиш не мадад навик хеле сложный соперник ай чиз ай ҳисоби мақсад ман мехоҳам ки соперник рауни боша минус дан бисоза акапела дан бисоза яхе боша ки мақсад шоу боша ғарибшо компания набоша минус қатӣ боша ранги VPN боша акапела боша ҳархе боша як саволи просмотр медвисметен така ба фикри ки ралик сахта ё навик в общем дар реп мегем дар грубо говоря дар рамзадагишам дар батлшам в общем ралик сахта ё навик саволи просмотр не ма ҳозир гуфтам ку мақсад вақте ки батлда текстои ралика навик бинависа вақти текстои трекоша навик бинависа уже маълума бе ягон савол ки навик сахтаре барои ки текст нависӣ ҳам зависит мекуна репохи оддӣ нест текст навистан дар кор саволи дигари мо ака азиз вақте хезе 2020 проект шумо старт кардем ягон бор байнтон хали суҳбат шуд ягон шуд ки ленда даъват кунем дин бора шояд проекта қад шумо хубтар пеш барам в общем дар ин старт намонад ё не пешниҳод давлатмастед вақте ки мо ҳеҷ чиз дар сармон омад медонӣ у вақт ленда авлод буд мегӯем дар группаи мо буд ма дар москва будам ҳамин чӣ хеле ки ҳамин проект пайдо шуд ку ҳамин проекта пайдошавиша мо 4-5 моҳ пеш ҳам хе дар чато менавистем якдигар дар мақсад маслиҳат мекардем план мекашидем барон где-то бигем барвақттар хабар дошта ӯ гуфт ки ма хезера давлатӣ мекунам хезера ма я намуди мекунам ки дига ҳеҷ кай группара мақсад ғам дода наметавона группа давлатӣ мешава оянда ма хел мекунам ки хезера бо мехезонам мақсад ма аҳамият додам ки нашид ҳамин кор баъд уже худм ба худм фикр кардам қади бачаҳо маслиҳат кардем ки биём ҳамира худмо пеш барем яъне барон фикри хезера дига накард дуруст ин хебигирам мешава мисол ҳозир якай азиз гуфта ки дар дарани чато байни ҳамдигарто суҳбат мекарде мақсад барон дарак дошта ҳамин проект хезе 2020 ё ин ки не то вақте официально шумо эълон кардаантон вақте маслиҳат мекарде байни ҳамдигар не ростига ин хеле буда ма гуфтаистам қатъи шаҳрёр қатъи шнапс қатъи ленд мо чақчақ мекардем просто ленд уже гуфтагӣ буд мада ки чо тақӣ наомада тоқа рафтам барое ки ҳамин вақтаи охир натури хезе сист баромад мекарда ҳеҷ ка набуд мегем ленд худаш тоқа буд ма москва баромад мекам зури зур 3000 просмотр мегирифт треком ки мақсад ҳозир наомам треко баромадаистам мақсад пиар намешидан ам треко сарҷамӣ дига бо ман худам тоқа наметавонам ба фикри худам ака азиз вақте дар канали хезе 2020 видео дар шумо визит мекунем дар ҷо як гаптона такрор мекунам мегӯем визифа
ягон нафаре қабул кунад ки сахт бошад, то есть бачакҳои хезе авлод аввал як бор таъриф мекунем барои то што ин чиза мо қоилем ки реально бачаҳои хезе авлод вақте мебуранд живой мехонанд тамоман фарқ мекунанд. ҳаст бачаҳое ки аз хезе берун зуранд, но в общем хезе авлод доказа кардага ки дар любой батл, дар любой концерт живой дига мехонанд. мо чиза қоилем ва вақте шумо мегем ки визифа ягон репере қабул кунад ки сахт бошад, ҳозир қайд мекунем нафаро ки дар батл машғул шудаган ва сахтанд. Степа дуруст, Кепас Азия дуруст ва Мастер дуруст. хоб нафаро дигем ки хезе авлод берунанд. ҳамон хезе 2020 ай хезе в общем 2020 берун бошанд. Райдер дар хезе 2020 ҳозир нест. Хоб. Дар хезе 2020 ҳозир нест. Степа нест, Кепас Азия нест. Кепас Азия дар Instagram то есть отказ карда ки мужики дастони қатъи батл намешавад. ва Степа айни ҳол дар хизматанд. ягона нафарое ки ай бигем ай камбудиё берунанд ва имконияти батл ҳаст Илен ва Райдер. ту фикр қабул кунам батл мебурад азиз. нох ту фикр мекунӣ ки ленд райдер мада визуф метаванд ё ки визуф мара қабул мекунанд во мара ҳамчу устод фикр мекунанд. ин хеле намешава ба фикри ман. То есть ин чиз баъд ягона одаме ки ма батл дай хеле гуфти гапҳо ҳарос медорам рӯ ба рӯш биғалтам ҳамин райдере, барое ки ӯ беҳадди бад ба қуввате. ай ленд наметарсим марда гӯри, барое ки ленд бигем шогирда я тараф бигирем да, мақсад ма худма таъриф намекунам, явна гап мезанам. то Райдер ай чиз соба каметаст. барое ки вай ба қуввате. вай чизоеро кард ки даже одамо фикрша намекарданд. вай натури шоумене, вай любой хе метавона шикаста соперника. Ман наметавонам шоу карда бигем. беним ҳар батлои сахт кардага ва чота вақти охир нест дар саҳнаи батл. саволи дигари мо дар проекти хезе 2020 ки калонанд? ҳама не хеле набуд дар хезе авлод. дар хезе авлод дар дарни мо ҳам хеле буд, ҳамин чиза ай берун калон карданд. фаҳмиди? ина нигоҳ куд, дар дарни мо ҳама як буд, не ки оста ҳама барона калон гуфт. чӣ хеле ки ҳоз як одам ҳам хеле гарани мегӯй, гарани шидан мегира. як гудака мегӯй ту беақли, ҳамун гудак беақл калон мешава. фаҳмиди брат? ҳамин гапа ай берун калон карданд. мақсад батло одам мегуфтанд не хеле мақсад ҳамун воймаи ҳамун калон будана мақсад аловша ай берун мақсад пуф мекарданд. хит кардӣ? ин чизда баронашам розӣ набуда кард. инша ман намедонам. треки барона капитанш хайд мекунем ки мегӯям маранги капитаном дар сал дар тон. масалан ин явна барон теса ки ман калонтарам дар ин группа. ана ба қарибият трек мебуроя китайский капитан. мақсад интрига мекунам, амро гӯш кам ҳаша мефаҳмӣ. биё баҷо намекунем ака азиз, начи дар барон не дар барон дис несте. в общем китайский капитан авҷа текста хид гӯш кунӣ ба мефаҳмӣ. хоб интизор мешавем, бовар дорем теле ман дис намезанам дига ба фикр мешкарда. уже маълума ки ягон чизи беёна мешавад. саволи дигар ака азиз, канали як лимона мақсад медонем ки шаҳриёр шахе бачако ки намедонам номи шахер шаҳриёр мегӯем автори канали як лимон вақте хезе 2020 пайдо шуд, рости гап активности як лимон сиз шуд ва хезе 2020 зиёд шуд. сабаб дар карантин брат. ина мақсад дар вақти карантин мо рафтем исҳор да реп далбо иҷо кардем, рафтем дар хуҷанд реп далбо иҷо кардем ки аллакай уже одамо кам буданд дар кӯчаҳои шаҳр. мақсад ҳамин чиза мо қапидем камтар, барое ки реп ай нигоҳ ку брат, вақти карантин да хай мешава реп, не ки вақти карантин да пранк уже камтар, вақти карантин вақти рамазон да уже пранк камтар, раш маҳкам ай бигем, мардум дигар қабул мекунад. ин ҳамин сабаб шад. фикр мекунем бисёр буданд саволое ки бачаҳо дар комментариё мехостанд менависонанд, то есть ва ҷавобошро гирифтан мехостанд. ҳазор раҳмат ака азиз, то што саволои моро ҷавоб дода ва аввалан розӣ шудем ки дар барномаи мо иштирок кунем. ҳазор раҳмат. чӣ хизмате агар аз тарафи мо хизмати ночиза боша, мо тайёрем дар ҳамаи ҳолат бо шумо бошем. зинда бошӣ брат. дар фаъолияти шумо дар корои шахситон аҳлиятон бигзор ҳамеша пешқадам бошем. гапне шумо дам бурдборӣ бигзор ба ҳама мақсадои нектон расем. гапне зинда бошем. раҳмат ака азиз ва як бор дигар миннатдорем. канали хезе 2020 дар рӯи экран мебурад. инстаграми ака азиз Карлеон
медре ва чарху подписаться мекунем. Дар описание ва дар комментарий ҳам синкаш мешавад. Зинда ва саломат бош ака. гап нест, зинда бош.